дуруд ба кулли шумо бинандаҳои бисёр азизи телевизиони синамо. Ин нашри ҳафтуми барномаи Асрори филмофарӣ аст дар мавсими сеюм пешниҳоди шумо. Новобаста ба он ки солҳои 90-уми асри гузашта пойгоҳи техникии киностудияи давлатии Тоҷикфилм ба дупо мелангиду ба меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ набуд, аммо коргардонҳои ҳирфаӣ ҳамон вақт даст аз домони кино бар намеканданд. Филме ки имрӯз қарор додем атрофаш ҳарф бизанем, бо заҳмати хеле зиёд ва куфтаву суфта шудани нобасомиҳои ҳамон давру айём рӯи пардаи синамо омада, худ баёнгари ҳаёти иҷтимоии мардуми як рӯстои дурдасти кишвар дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ аст. Яъне бинандаҳои гиромӣ, мавзӯи имрӯзаи барномаи мо аст филми «Дарди ишқи» коргардони ҳирфаии синамои тоҷик Анвар Тураев. мо дар таҳияи ин барнома қариб ки бо ҳар як ҳунарманди ин филм суҳбат доштем ва умедворем ки ҳарф ҳарфи эшон сирру асрори филмро барои шумо боз хоҳад кард. пас дур наравед. Фақат ҳамин кора мондагӣ буд. ин пирамарди нуронӣ чандин сол аст ки бо ҳамсари азизаш дар кӯчаи Мирсаид Миршакари ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунад. хурду бузург ва ҳаққу ҳамсояҳо бобои қудратро хеле эҳтиром мекунанду дӯсташ медоранд. На танҳо аз он хотир ки марди хеле хушсухан ва зиндадил аст, балки аз он сабаб ки ӯ яке аз ҳунарпешаҳои асосии филми пуровозаи «Дарди ишқ» аст. пеш аз он ки сари филм суҳбат кунад, аввалан аз шиносоӣ бо шарики зиндагиаш ёд овард. гӯш кун бобои Камол, ман аз ту як хоҳиш дорам. ба ҳеҷ кас дар ин бора даҳо накушо. мо компиркати соли 68 тасодуф вохӯрдем. як тахмин 1-2 соат ҳам як ҷо ҳамсӯҳбат ҳам будем шудем. баъд ҳамин каси хайру хуш кардем. баъд рӯзи дуюм вохӯрдем. ман гуфтам ки чӣ мешавад ки ҳамин хона мо якта бошад. اینم بسیار میبینیم ده بعد از یک هفته بعد کمپیوتر گرفت آوردیم این خانه من. қудрат шарифов ба умри мубораки 93 қадам ниҳода аз ин нисфашро сарфи телевизиону кино намудааст. 24 сол, яъне шуро аз соли 1966 то 1990 дар телевизиони Тоҷикистон ба сифати коргардони барномаҳо фаъолият намуда, ҳамзамон рӯи саҳнаи театр низ нақшҳои ҷолиб офаридааст. намоишномаҳои телевизионӣ зиёде ҳам бо иштироки ӯ рӯи навор оварда шуданд. замоне ки Анвар Тураев ӯро барои нақшофарӣ ба филми «Дарди ишқ», яъне ба нақши Камол даъват намуд, ӯ дар авҷи шӯҳрат буду, дар фарқ аз имрӯз дар ҳалқаи дӯстон. ой мардум, шумо як масъалая нафаҳмида гап мезанед. انور توراев همراه من اینستیتوت تمام کرد. ما یک جای خواندیم، اینستیتوت صنعتی به نام شبکینی مسکو. از آنجا همراه آمدیم و وقتی اینجا همراه آمدیم یک نقش آفریدیم. درد عشق و بعد بریگادیر خیلی کینوهای 3-4 تا کینو گویا هم کار کردیم. Анвар Тураев коргардони филм аввалан ба майдони синамо ҳамчун ҳунарманд ворид шуда. аз соли 1958 то 1989 дар 20 филм нақшҳои гуногун офаридааст. соли 1970 ба таҳияи филмҳо даст зада то «Дарди ишқ» 7 филми дигарро рӯи экран баровард ки маъруфтарини онҳо «Духтари сеюм», «Ман ба ӯ писандам» ва «Ишқи нахустини Хоҷа Насриддин» ба ҳисоб мераванд. таҷрибаи андӯхтааш дар соҳаи синамо ба Анвар Тураев имкон дод миёни ҳама ҳунармандони маъруфи ҳамон давру замон беҳтаринҳоро ба филми навбатиаш даъват намояд. баъд аз чанд лаҳза чаро қисми зиёди ҳунармандони филм бе кастинг ҷалб шуданд? хуш, аз оҳдаи кор мебароӣ? мебарояд. аз оҳдаи кор мебарояд. албатта метавонад. خوش
با مردم یگان چیز گفتن نمیخواهی؟ گپ زن رئیس. وای بگه پوستا حاضر سر میکند. نسبت فاشیستان استیلاگر. дар фарқ аз иҷрокунандаҳои нақшҳои асосии нофарида рустам камолов ва мадина маҳмудова дигар ҳунармандон бе кастинг ба дарди ишқ даъват шуданд. аввалҳои тирамоҳ охирҳои тобистони соли 1989 ман ба киностудия омадам. ё ки наворе доштам ё шояд барои тарҷума ба чӣ коре омадам ва дар саҳни ҳамон дар ҳавлии киностудия бо Анвар Тураев вохӯрдему. он кас даррав гуфтанд ки Нурулло бек, ман барои ту як нақше вай кардам, инҷа ту дар кастингҳо ҳам иштирок намекуниву дар ягон чи ин нақш барои ту. ман ин нақша барои ту аз аввал худата мебинам. дилбар умарова то дарди ишқ дар соҳаи синемо фаъолияти хуби корӣ дошт ва дар 18 филм нақшҳои гуногунро офарида буд. духтараке ки шуруъ аз ман бо духтаре вохӯрдам то дигару дигарҳо дар экрани синемо дар рӯ барои бинанда ба камол расид. интихоби ин ситораи дурахшон қарори аввалу охири коргардони филм буд. Анвар Тураев рӯзе дар даст филмнома ба дидорбинии ӯ омад. اون کس تیز خونی من اومده میستن. ما خیلی دوستای نزدیک هستیم و خیلی مرحمت گذارید نشستن در دستشون یک کاغذی یک سناری گویم و با من دادند و گفتند که همین سناری میخونی و برای خود از همینجا نقش انتخاب میکنی. دیگر هیچ چیز نگفتند. خیلی نشستیم. اون کس رفتند. بعد زنگ شد. گفت انبرکه بودند و انبرکه گفتند که کدام نقش به تو معقول؟ من گفتم شما خودتون میدونید که انبرکه خودتون دانسته اومدید به خانه من با مقصدی که من همون نقش مادر رو میبازم. هر کس با وی اطاعت نکند همونو به جنگ میفرستد. шояд ба истеъдоду нақшофарии тағоимрод розиқов дар ин филм дида бисёриҳо бовар накунанд ки нақши Мансур Ҳотамов ё худ Раиси Ланг барои ҳунарманд он замон аввалин нақши асосӣ дар синемо буд. то ин филм ӯ танҳо барои иҷрои нақшҳои лаҳзавӣ даъват мешуд ки мисоли онҳо Авбош аз филми Бофандаҳо, Муҳофизи бой аз Субҳи нахустини ҷавонӣ, Босмаҷ дар филми Ҷурашикорчӣ аз Минархар ва Нозириро дар филми Дом барои шағолон. яъне аз аввал ҳунарманд барои иҷрои нақшҳои манфӣ зиёдтар ҷалб мешуд ва шояд аз ҳамин сабаб ҳам Анвар Тураев дар ин филм аз ӯро барои симои Раиси Ланг мувофиқ донист. бале, ба ҳамсояҳоам гӯй, бигзор ҳама донанд. вохӯрии онҳо як сол пеш аз наворбардорӣ дар дубляжи киностудияи Тоҷик филм сурат гирифт. мо бештар он вақтҳо дар тоҷик филм бисёр филмҳоро ба забони тоҷикӣ бениҳоят хуб тарҷима мекардам ва беҳтарин актёрҳо буданд дар онҷо ва Анварака ҳам гоҳ филм мегирифтанд, худашон ҳамроҳи мо овоз медоданд дар нақшҳо ва намедонам дар як нақш ҳамин хел овоз дадем. баъд он кас ба ман гуфтанд ки акои Тағоимрод гуфтанд ки илтимос ҳамин асара хонед, тайёриятонро бинед. ман рости гап хай бисёр фикр мекардам, бисёр андеша мекардам, бисёр ҷустуҷӯй мекардам ва як сол ман дар болои ин нақш кор кардам. ҳақиқатан аҷоиб. ҳошим Раҳимов иҷрокунандаи нақши муаллими деҳа то ин офарида дар синемо муваффақияти хеле зиёд дошт. шуруъ аз соли 1979 то 1989 дар 9 филм нақшҳои лаҳзавиву марказӣ офаридааст. ӯ низ ҳамон солҳо бо коргардони дарди ишқ муносибати дӯстона доштанд ва дар филми Саргузашти Муки Кӯчак бо ҳам нақшам офарида буданд. ҳошим Раҳимов мегӯяд ман ин нақшро, яъне нақши муаллими деҳа Фирдавсро танҳо бо як аксам соҳиб шудам. бори Анвар Тураев ба ман гуфтанд ки ҳошимҷон як расматонро ба ман оварда медодед. ана ҳамин ҷумлашон ҷиддӣ буд. расма оварда додам
сценарийро ба дастам додам ва интизор будам ки кай кинопроба мешавад, яъне ки ҳозира бо ҳозира забон ин кастинг мегӯям, як порчаи филма бояд ба навор гиранд ва аниқ кунанд ки ин нақш ба ман мувофиқ меояд ё не. даъват нашудам. рӯзи ёрдамчиҳояшон занг задам ва гуфтам ки фалон рӯз ба клуб ба навор гирифтан бояд тайёр бошӣ, бояд биёӣ равем. мебинам ки ту чандон нодон набудаӣ. шояд бисёриҳо надонанд ки зери ин кӯлоҳу ҷандаҳо симои яке аз ҳунарманди мумтоз ва ҳаҷвнигори бисёр муваффақ Фатулло Абдуллоев ниҳон аст. ин дуюмин роли ман буд баъде ки дар филми хобҳои апрелӣ бозӣ кардам. ин дуюмин рол буд. роли ман Салими Гунг буд ки ҳамроҳи ҳамон раиси колхоз доим аз зуми ҳавай. аввал ман пиёда мегаштам, раиси колхоз хар кати, баъд раиси колхоз асба сувор шуд, хара ман ба дод, ҳам ту рафтан мегирифт. ман туро дар чини хона рӯст мекунам. вобаста ба иҷрокунандаи нақши Рустам ки образи мазкурро Рустам Камолов иҷро намудааст, мо ҳангоми таҳияи барнома маводи лозима пайдо карда натавонистем. ҳунармандони филм ҳам ӯро хуб намешинохтанду намешиносанд. танҳо ҳаминро мегӯянд ки Рустамро худи Анвар Тураев ба майдони сабт оварда буд. яъне маълум мешавад ки ӯ низ бе кастинг интихоб шудааст. аммо дар фарқ аз Рустам барои иҷрои образи Парвона духтарони зиёде даст ба гиребон буданд. кастинг дар киностудия қариб ки натиҷа надод. масъулин маҷбур шуданд Парвонаро аз мактаби миёна ҷустуҷӯ намоянд. бо ин тартиб нақш насиби хонандаи синфи ҳаштум Мадина Маҳмудова гардид. вай дигар ба мактаб намеояд. ба туяш тайёрӣ мебинад. чӣ хел туи вай ҳоло кӯдак нав ба 15 қадам мегузорад. мактабхон будам. ман ки институти санъатро актёриро тамом накардам. актёрое ки бо ман буданд ва нақш меофариданд, онҳо кӯмак мекарданд, дастгирӣ мекарданд маро. барои ин ки мо ҳамчун як оила будем. ман кӯшиш мекардам ки муваффақ бошам ва то дараҷае ҳам бошанд ҳамчун ҳамуно нақш офарам. Парвонаро худи ҳамун нақши Парвонаро дӯст доштам. фикр мекардам ки ин ман худам ҳастам. гумонат баҳона ёфтан мушкил аст. гуфтам ки аз аҳволи холам хабар мегирам, хонаашро рӯбичин мекунам. агар ӯ чояд фаҳмад ки ту фиреб додӣ. ҳунармандони шинохтаи дигаре ҳам амсоли Гулсара Абдуллоева, Муҳаммадалӣ Муҳаммадиев, Меҳрангез Ҳасанова, Нозукумор Шомансурова ва чанди дигар барои иҷрои нақшҳои лаҳзавӣ интихоб шуданд. Муҳаммадалӣ Муҳаммадиев дар ин филм нақши корманди комиссарияти ҳарбиро иҷро намудааст. ӯ то ин ҳам нақшҳои бисёре бозӣ карда буд, нақшҳои эпизодии бисёр бозӣ карда буд. баъд худаш филм гирифт. ба вай ҳамун Анварака маслиҳат доданд ки Муҳаммадалӣ, ту дар ҳамаи чиҳоят мӯят ҳамин хел пеш вай кардагӣ аст шона. биё дар ҳаминҷа ҳамун солҳои 43 ту одами яъне ки комиссарияти ҳарбида кор мекунӣ, либосат ҳарбӣ, биё мӯи сирата ҳамун мӯди солҳои 43 ба боло гардонем. онҳо мӯи сирашона қафо мекунанд ва ҳамин ки мӯи сара вая ба қафо гардонданд, вай ба Сталин монанд шуд. гапи ҳаёту мамоти ватан мераваду ба шумо хандаю шӯхӣ. мутаассифона аз миёни ҳунармандони филм имрӯз ду нафари эшон бо мо нестанд. ҳунарпешаи зиндаёд Мушаррафа Қосимова ва шодравон Исо Абдурашидов. исо Абдурашидов ёдашон бахайр. як нақши хурдакак бошад ҳам хеле хуб офариданд. ҳамон дарде ки халқ дошт дар ҳамон вақт, ҳамон азобҳое ки бо як он кас оҳангар буданд, бо як
ҳамон оташе ки сӯзон ҳамеша дар наздашон ва вақто ки оҳанро мекӯфтанд мезаданд, ман гумон мекунам ки дар ҳамон лаҳза исо абдурашидов алами худро бо он мебароварданд. баъд аз тамошо кардани ман ба ҳамин фикр омадам. дарди ишқ маҳсули эҷоди нависандаи халқии тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи рӯдакӣ Кароматулло Мирзоев аст. Нависандае ки бо синамо робитаи хеле ногусастанӣ дорад ва филмофарони мо ҳам миёни дигар адибон бештар ба эҷодиёти ӯ таваҷҷӯҳ намуданд. то имрӯз аз рӯи асарҳои ин нависанда чандин филмҳои ҳунарӣ ва силсилафилмҳо дар киностудияи давлатии Тоҷикфилм аз қабили Нишони зиндагӣ, Дар орзуи падар, Дарди ишқ ва чанди дигар рӯи навор оварда шуданд ки ҳамагӣ баёнгари ҳаёти иҷтимоии мардуми тоҷик мебошад. Бед акнун дар ин қисмати барнома лаҳзае руҷӯъ мекунем ба таърихи иншои ин қисса ва шиносои коргардони филм бо муаллифи асар. ин дуғата рафта ба раисҳои кӯҳназам фаҳмидӣ? Дарди ишқ рӯзгори мардуми як рӯстои дурдасти ватанро дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ инъикос менамояд. Қаҳрамони марказии асар Мансур Ҳотамов аз фурсати барояш қулай истифода намуда мардони деҳа, хоса онҳоеро ки ба ҳарфаш сар намефароранд ба ҷанг равон мекунад. Иловатан молу мулки мардумро ҳам бо баҳонаи ба фронт равон кардан ба ҷайби худу ҳамаслаконаш меандозад. Дар идомаи достон шоҳиди он мешавем ки чӣ тавр раиси Ланг сабаби бадбахтии сокинони деҳа хоса ду ҷавони ошиқ Рустам ва Парвона мегардад. Рӯи пардаи синема овардани ин қисса идеяи яке аз дӯстони муаллиф будааст. Замоне ки дар киностудияи Тоҷикфилм ин гуна гуфтушуни ҷараён дошт, коргардон Анвар Тураев хост бо муаллифи асар шахсан ҳамсӯҳбат шавад. Хуш, кани дасти якдигарро гиред? Ана ҳамин тавр. Чанд бор китоба хонданд. ҳатто баъд ба иттифоқи нависандаҳо рафта و همقلمون من ارون که زود بهمن یار عبدالحمید صمد صحبت کرده میخواستن که باز و باز درباره همین اثر فهمششون پیدا شود و حتی به دهه همراه من میرفتن و همون جایهایی که تاثیر کرده بودم میخواستن بینن. آدمی باسواد در استالین‌آباد خواندگی. филмофарон аз аввал нақша доштанд ки филм бояд бо забони тоҷикӣ рӯи экран барояд, аммо филмнома аз ҷониби Юрий Харламов бо матни русӣ омода гардида буд. Сабаби чунин ранггирифтани кор бо чопи русӣ асар ошноӣ пайдо кардани Харламов будааст. Аз ин рӯ ба муаллифи асар Кароматулло Мирзоев пешниҳод шуд ки дар такя бо ҳамин сценария онро ба таври худ рӯи қоғаз биёрад. он зарбулмасалу мақулае ки آن گفتگوی خلقی که من در اینجا جا کردم یوری خلام فوقی خیلی بود دیگر خیلی بود نوشته شد و زندگی امروز من زندگی همون روز من همین روی کاغذ آورده بودم در این فیلم هم که یوری خلام در اون دهه ها نبودن اون روزگار نشنیدن. یعنی جوهری همین فیلم باز همین مؤلفی همون درد عشق شدگی است که توجیکی است. به تنهایی تو هم دلم خون است. در ادامه انتخاب موضع و رفت نواربرداری. баъд аз оне ки ҳамаи ҳунармандон барои иҷрои нақшҳо интихоб шуданд, марҳилаи дигари кор барои коргардон интихоби мавзеи наворбардорӣ гардид. мувофиқи хатти сюжа ин деҳа бояд фазои ҷангро дар экран ба бинанда нишон медод. пайдо кардани чунин рӯсто бошад дар гирду атрофи шаҳр ва ноҳияҳои тобеи он амри маҳол буд. аз ин рӯ Анвар Тураев якҷо бо ҳамсараш ки дар ин филм вазифаи директори филмро иҷро мекард, дар суроғи деҳае ки мо дар филм мебинем ба қисми ҷанубии Тоҷикистон сафар карданд. филм бояд ки худи дар деҳаи хавзаи дашти ҷум ба навор гирифта мешуд. ин деҳае ки ман дар ҳамонҷо таваллуд шудагиам дар дашти ҷум. лекин мутаассифона ҳамон сол бисёр боришҳои зиёд шуд ва тамоми кӯпрукҳое ки буд ҳамаи сел бурд ва мо вақте ки рафтем кӯло
рафта натавонистем ва оҳиста оҳиста ин манзараҳое ки шумо мебинед ҳамаш дар дедарозаки шӯробод ба навор гирифтагистанд дигар илоҷ надоштем лекин оҳиста оҳиста лекин вай манзараҳое ки мехостанд гиранд вай манзараҳо ҳазор маротиба хубтару беҳтар буданд лекин бо вуҷуд ба ин нигоҳ накарда ин манзараҳо ҳам бисёр табиӣ бисёр хуб баромаданд гумон мекунӣ ки прокурор ба ман нею ба гуфтаҳои ту бовар мекунад дар натиҷа интихоб шуд деҳаи деҳдарозаки ҷамоати чагами ноҳияи шамсиддини шоҳин ё худ собиқ шуробод бо шарофати филми дарди ишқ фазои ҳамонвақтаи ин рӯсто дар экрани синамо боқӣ мондааст. вақте филм бори аввал дар хонаи кинои шаҳри москва намоиш дода шуд диққати масъулинро пеш аз ҳама мавзеъи наворбардорӣ ба худ ҷалб намуд. муаллим шумо ҳама чизро медонед ҳамтуне филм бисёр маъқул шуд ба он шахсое ки ирфаӣ ҳастанд мефаҳманд соҳа унҷа профессорҳо буданд докторҳои масалан синамошинос киношинос буданд онҳо филмро таҳлил карданд ва ҳамин деҳаи дедарозака гуфтанд ки чӣ хел шумо ин хел манзарая сохтед мо гуфтем мо ягон чиза насохтем ин ҳамин хел буд чӣ хел мегӯяд ҳамин хел буд раванди сабти филм 6 моҳро дар бар гирифта ҳар рӯз филмофарон аз маркази ноҳия ба макони наворбардорӣ мерафтанд. Дилбаромарова аз истиқбол ва меҳмоннавозии сокинони Кулобшаҳр хотироти нек дорад. дар хатлон мо дар марказ дар меҳмонхона меистодем ва гуфтанӣ ҳастам ки инқадар халқи меҳмоннавоз инқадар халқи санъатдӯст ҳастанд онҳо 6 моҳе ки дар он ҷо истодем занҳое ки дар он ҷо фарош буданд ё ин ки кор мекарданд дар ҳамон меҳмонхона ҳар рӯз барои ман ин оталаю ин нонҳои гарму ин чизе ки дар хонаашон мепухтанд албатта барои ман меоварданд ва меҳрубонӣ мекарданд хело зиёд. мо аз дигарон чӣ камӣ дорем халқаш хеле аҷоиб ҳатто онҳо чунон меҳмондӯст буданд ки баъзе вақт байни ҳамдигар ҷанҷол мекарданд ки имрӯз меҳмоно хонаи мо ба таклиф шудагӣ ту хонаи худат бурдӣ ҳамин хел аҷоиб гапзан раис вақте мо рафтем қариб гирья карданд ва ҳозирам бисёрашон мебинанд ҳамин мардуми дедарозак худи як бародарашон бар ин мана пешвоз мегиранд медонанд ки томан дигара филм аст ва падарошон бобоошон акоошон дар ҳамин филм афтидагиянд барои ҳамин дӯст медоранд ин филмам ҳамун иштирокчиҳои ҳама ин филма дӯст медоранд мардуми дедарозаки ҳамин шӯробод қишлоқи бисёр аҷоиб буд як 15-20 хоҷагӣ дошт ва ман хотирам аст ки мо рӯи бом тамоми хонаҳо меҳмонӣ мерафтем як аҷоибот сохти ғояш буд. баъд аз чанд лаҳза тақдири ҳунармандон баъд аз баромади филм филм барои аксар ҳунармандонаш тилисми муваффақият гардид. бисёре аз онҳоро маз дарди ишқ ба мардум наздиктар намуд. хоса филм барои ҳунарманди нақши Мансури Ланг Тағоимурод Розиқов пайроҳаи наверо боз кард. шуру садои аввалин нақши асосии ин ҳунарманд дар синамо то ҳол домони ӯро сард намедиҳад. ҳарчанд дар фаъолияти минбаъдаш филмҳои дигаре ҳам буданд, аммо дар ёди бинанда Розиқов ҳамоно Мансури Ланг аст. эй раисман бисёр шахсое ки тамошо карданду бисёр дар симои ман масалан ҳамина мебинанд нисбати ман як бадбинӣ пайдо мекунанд мегӯям хай чӣ шояд ҳамин инсоне ки мана мумкин 1000 маротиба аз ин раис гандатар бошад лекин вай дурӯғ мегӯяд вай бозӣ мекунад. Шекспир мегӯяд ки дунё худаш саҳна аст ва ҳама инсоное ки дар ин дунё зиндагӣ мекунанд актёранд. вақте ки халқ бад мебинаду бад қабул мекунад бозии ӯро худи ӯро не нақши ӯро бад мебинанд халқ нақше ки ӯ офаридааст
ва ман гумон мекунам ки Тағоймурод Розиқов чунон хуб ин нақшро офаридааст ки халқ чӣ тавре ки ҳамон нақш ҳаст ҳамон тавр қабул кардааст. дар ҳаёт худи Тағоймурод Розиқов хеле шахси вазнин, баодоб, меҳрубон, хоксор ҳастанд. ҳеҷ гоҳ ягон қатра, ягон фосилае дар он нақше ки вай бозӣ кардааст дар характери худи Тағоймурод нест. Вай чунон хуб бозӣ кардааст ки халқ барои ҳамин нақши ӯро бад мебинад, худи ӯро не. мегӯянд ки усул дар дасти нақорачӣ. ин вобаста аз анварака чӣ хостанд, чӣ хеле ки вай хостанд ҳама хел филм баромад. ман гумон мекунам ки ин яке аз нақшҳои аввалинашон дар синемо буд. то ин шояд ягон чиҳои майда бозӣ карда бошанд, лекин ҳамин нақш ва он кас ҳам дар театр ҳам дар кино ҳам хеле омодагии хуб мегиранд ба нақш. ва нақшам шояд барои ҳамин хуб баромад аз он кас. яъне марде буд ки ҳама девона ҳисоб мекарданд, як ланге ки доим аз шикофи деворҳо нигоҳ карда меистад, ва одамам ҳисоб намекарданд. вай аз ҷамъият ягон нағзи дидагӣ нест. маърака ба мешишт бегӯяд чулоқум тараф рав, ҳама вақт таҳқир шунед. як ҷо меша гапи ганда шунед. одам гапи ганда шунида баъд хеста некӣ мекунад. ҳарчи вай дигар ягон ҳунар ҳам надорад, фақат бо чуд бозӣ мекунад. ҳамин ки ба кори мардум халал нарасонад шуда. мешавад. образи раиси ланг барои ҳунарманд Тағоймурод Розиқов шӯҳрати берун аз ватанро низ насиб гардонид. дар Москва гап шуда будааст ки ҳамин дар филми Тоҷикистон, синемои Тоҷикистон ду симои бисёр манфӣ намоён ҳастанд, Қори Исмату ҳамин Калтаи Мансур. пас аз рӯи экран баромадани филм муаллифи асар Кароматулло Мирзоев аз ҷониби мардум мактубҳои зиёде мегирифт ки дар аксари онҳо сокинони ҳамон давр аз раисони ҷамоату маҳаллаҳояшон шикоят мекарданд. кор то ҷое расид ки наздикони онҳо ҷуръат пайдо карда бо муаллиф забон як намуданд. баъде ки ҳамин асар чоп шуд, аз бисёр ҷоҳо ба ман ани раиси қишлоқи мо, калхози мо ҳамин хел, як ҷои дигар дар калхози мо ҳамин хел, ҳатто баъзан фарзандои ҳамон раисо шинохта ҳамон симои бобоҳошона ва ман баъзан ҳамин хел як ноҷур салому алайкум мешуданд. хаскаму ҷаҳон пок рафиқон. барои Мадина Маҳмудова иҷрокунандаи нақши Парвона низ филми Дарди ишқ оғози ҳама муваффақиятҳояш гардид. хонандаи синфи нӯҳ яку як бора ба ситораи кино табдил ёфт. ҳама дар кӯчаву дар бозор аз Парвона ёд меоварданду садҳо ҷавон орзуи дидани ӯро мекарданд. ҳарчанд Парвона нақши аввалини Мадина буд, аммо дар рафти наворбардорӣ тавре ки худи ҳунарпеша мегӯяд мушкилӣ надошт. дар он ҷо бояд оби дида мебаромад. вақте ки ман бояд гирья мекардам, ашк бояд аз чашмонам мерехт. ман пеш аз он ки саҳнаро бозам фикр мекардам ки чӣ хел мегузарад, чӣ хел ин мешавад. аммо вақте ки ман камера вақте ки мегуфтанд дубл такой-то начали, ман медаромадаму офаридани нақши Парвона барои ман мушкиле набуд. ҳама дар ҳайрат бурданд. ин мегуфтанд шумо чӣ хел касби актёрӣ надоред, чӣ хел шумо метавонед олӣ баромадан. рустам, шумо ӯро куштед, қотилҳо вай чӣ гуноҳ кард? нақшофарии олӣ ва ҳунару истеъдоди табиии Мадина Маҳмудова дар ин филм сабаби ба дигар филмҳо ҷалб гардидани ӯ шуд. солҳои 90-уми асри гузашта шӯҳрату овозаи ин ҳунарпешаи навқадам вирди забони коргардонҳо буд. ҳатто барои нақшофарӣ берун аз кишвар низ даъват мегардид. аз киностудияи узбекфилм манро даъват карданд. ман дар он ҷо нақши асосиро, Наргизаро бозидам дар кинофилми
фаришта дар оташ, ангел ва гне. ман бо коргардони машҳур Тоҳир Собиров кор кардам, фаъолият кардам дар кинофилми Ашк ва шамшер, Шӯриши восеъ. дар онҷо нақши асосиро Гулизорро бозидам. ستاره در هوا کبکی زرین است، خودم انگشتر و یارم نگین است. خداوندا نگینم را نگه دار که یاری اول و آخر همین است. نگاری نازنین، من اهل دردم، سرم را گربوری از تو نگردم. سرم را گربوری با خنجری تیز و خون جولان کنم گردی تو. нақши Гулизор ва ин навбат ҳам духтараки ошиқи Шайдо дар филми Ашк ва Шамшер бори дигар оташи шӯҳрати ӯро баландтар намуд. ҳамчунин ҳамон сол, яъне соли 1991, Мадинаро барои нақшофарӣ ба филми Бозии бегона даъват намуданд. соли 1992 бошад, коргардони узбек Юсуф Розиқов Мадинаро барои иҷрои нақши Наргиз ба филми Фаришта дар оташ даъват намуд. аммо миёни ин ҳама нақшҳо ҳунарпеша маҳз филми Дарди ишқро барои худ тақдирсоз унвон мекунад. چی گپ شد؟ از دادیم خط گرفتیم، از بیمارخانه. و زنده موندنشون شکر به. عجبا، خط رو خودشان ننوشتند. اگر زنده نمی بودم خط سیاه می اومد. از خط سیاه خدا نگاه داره. пас аз баромади филм овозае паҳн шуд ки Рустам ва Парвона на танҳо дар экрани кино, балки дар зиндагии воқеӣ низ якдигарро дӯст медоранд. ба саволи оне ки оё ин андеша воқеият дорад, мо аз Мадина Бону пурсон шудем. мухлисон ҳама хел савол медиҳанд. вақте ки мо меомадем бо автобус мерафтем ҳамон ҷое ки бояд саҳнаро сабт мекарданд, дар ҳамон ҷо мо мебиромадему. вақте ки медаромадем репетитсия мекардем, дар ҳамон ҷо мо салом алек мекардем. нақш офаридан, саҳнае ки бо ҳамин актёр буд, нақш меофаридем. фақат танҳо мо ҳамон текста метавонистем гуфтан. охирон нақше ки ман бозидам соли 1992 буд. пас аз он соли 1993 ман оиладор шудам. баъд соли 1994 ва 1995, баъд 2009 соҳиби 3 фарзандам, соҳиби 2 набира. бо ҳамин Мадина Маҳмудова ба ҷои синамо оиларо интихоб карду барои ҳамешагӣ аз синамо худро канор гирифт. имрӯз ӯ соҳиби 1 духтару 2 писар ва ҳатто набера буда зиндагии хубу осоиштаро пушти сар намуда истодааст. ҳунарпеша дар ҳалқаи ҳамкорону наздикон соҳиби эҳтиром асту шукрбарон дорад ки зиндагии ӯро дӯстону пайвандон маънии дигар мебахшанд. аммо оташаки синамо то ҳол дар дили бузургаш аланга мезанад. Мадина тайёр аст имрӯз бо даъвати коргардоне ба ягон нақши мувофиқ ба синамо дубора рӯ биёрад. ҳатто дар назар аст ки ба наздикӣ дар яке аз филмҳои 3 соли муассисаи давлатии телевизиони синамо нақши табибро иҷро намояд. вақте ки ман ин киноро мебинам аз оинаи нилгун, фикр мекунам ки ман ҳамон Парвонаям ва ман ҳолиам дар ҳамон ҷо ҳастам ва ҳамчун Парвона парвоз мекунам. مایلش فهمد. من دیگر از هیچ چیز نمیترسم.
беҳтарин лаҳзаҳои хотирмон ва саҳнаҳои мушкилу осон дар рафти наворбардории филм ва идомаи қиссаи Қудрат Шарифов. ин ҳама баъд аз чанд лаҳза. дур наравед. беҳтарин хотироти устод Тағоимурод Розиқов бо шодравон Исо Абдурашидов ҳангоми сабти саҳнаи Оҳангархона вобастагӣ дорад. ҳамин саҳнае ҳаст ки масалан вай мана аз Оҳангархона мебарораду бо ҷаҳл мепартояд. бовар мекунед хай як бор вай кард, бисёр сахт зад мана заминба. ман гуфтам Исо раҳм кун, гуфтам вай накун, бисёр сахт. дуюм маротиба бо сахттар зад. баъд Анварака гуфтам, Анварака гуфтам, илтимос гуфтам, камтаракак инсоф кунедтон, мекушедтон одама. баъд Анварака ҷиғ зад, Исо пеши ман ба. баъд забони русӣ қади гуфтан, эй, ты имеешь совесть? баъд он тараф рафта, ишо сильнее гуфт. бо сахттар. ҳамин сахттар задан парики ҳамин болои дилама шикастанд. оли ҳам парикам шикастагия. хайякун вай خیلی هست گفتم که صنعت قربانی طلب میکنه، خیلی بی قربانی نمیکنه. сабти ана ин саҳна, яъне саҳнае ки раиси ланг ба ҷамила дар меафтад, ҳам барои Тағоимурод Розиқов ва ҳам барои Дилбар Умарова хеле мушкил буд. аввал ин ки ҳарду ҷуръати бозӣ кардани ин ҳолатро надоштанд ва дуюм ин ки Дилбар Умарова аз сар захм бардошт. ба наворгирӣ сар шуд ва Тағоимурод гумон мекунам ки бо тамоми ҳиссиёту вуҷудаш ба ман ҳамла кард ва якумин ҳамин гирифта вақте ки мепартояд ба замин, ман рафтам бо сарам ба девор задам. сараш девор ба заду, баъд ман гуфтам Дилбар хаб кардам, ман гуфтам сараш зач кард. не гуфтам умте. ман гуфтам дар ҳақиқат инам фидоӣ санъат аст, барои ҳамин нахост ки мисол он вақт охи ин лента бисёр қимат буд, барои ҳамин нахост ки ҳамин чиз баша. баъзан Тағоимурод аз чашмони ман метарсид. ман хеле нигоҳ карда меистодам ва дар вақти ба наворгирӣ ман чӣ тавре ки ман ҳоло ба шумо нигоҳ карда истодам, ба шумо нигоҳ карда ба шумо суҳбат карда истодам ва дар вақти суҳбат одам ба чашм нигоҳ мекунад. вай чашмашро ба дигар тараф карда гӯё ки бо ман гап мезанад. баъд ман дар вақти наворгирӣ мегуфтам Анварака стоп истед, охир чашмам ба нигоҳ намекунад, баъд пагоҳ чӣ хел монтаж мекунед он мегуфтам. Фатҳулло Абдуллоев дар филм нақши Салими Гунгро иҷро мекунад, аммо дар саҳнаҳои аввали филм ҳеҷ ба гунгӣ одат кардан наметавонист. рӯзи аввале ки ба наворгирӣ сар шуд, ман гунг, ман бояд наҷумида болои харба фақат имою ишора кади кор кунам. намедонам аз сабаб буд ки ман сурудхония сар кардам. Анварака Тураев стоп гуфтан ва гунг ту, Фатҳулло ту гунг ҷура, охин чӣ гап худаш. дар вақти наворбардории филм аксар вақт ҳаво номусоид меомад ва тайягарон маҷбур мешуданд ё сабтро манъ кунанд ва ё баръакс аз ноилоҷӣ идома бидиҳанд, хоса дар сабти ана ин саҳна. ҳамун саҳнае ки нури офтоб бояд дар ойначам инъикос мекарду, ман бояд тарафи Рустам равона мекардам. лекин дар он ҷое ки мо саҳнаро сабт мекардем, абр буд, офтоб набуд. мо чанд соат нигарон будем ки абр кушода шавад, осмон кушода шаваду нури офтоб бошад. беҳад бисёр. ман дар кӯҳи баланд меистодам, хунук буд, сард буд, лекин ман тоқат мекардам, барои ин ки ин саҳнаи охирон буд. дар фарқ аз дигар ҳунармандон, Қудрат Шарифов саҳнаҳои филмро бо дидан аз аксҳо ба ёд меорад. дар ин сурат Мушарраф апа худо раҳмат кунад, нақши зани мана бозӣ мекунад. инҷо писари мо армия рафтади, ҳамин писара мо рафта ҳамин ҷой ба писар ба дуо метиҳем ки худо туя сиҳат саломат бараду биёрад. баъд аз писар аз назар ғоиб шудан, ба қадр биромадани писар,
شرافم میشود همونجا باید میگوید که هیچ جا نمیروم. از همینجا گسیل کردم. در همینجا عهد را میپایم. аксари ҳунармандони филм Анвар Тураевро шахси бисёр шухтабиат ва зиндадил васф карданд. Ҳошим Раҳимов ҳангоми сабти Ана ин саҳна бо иллати шӯхиҳои пайдарпай коргардон зуд ба нақш даромадан наметавонист. нақши ман бисёр мушкил буд. Бо раиси калхоз гапи вайро бояд гардонам. Анвар Тураев ҳамеша шӯхигӣ мекарданд дар вақти наворбардориам. баъд ман як дубл нақшаро бозидам. баъд гуфтам ки Анвар ака илтимос ман ба хеле мушкил ҳаминҷо ба шӯхигӣ накунед. натарсонед раис, натарсонед. ҷангидан ин қарзи ҳар як мард аст. даъват ки кардан ҳатман ман ҳам меравам. лекин то даме ки ман дар ин ҷо ҳастам намегузарам ки ба кӯдакон ҷабр кунед. талабаҳо маро интизоранд. хотироти дигар низ ба ҳамин саҳна рабт дорад. аниқтараш ба раиси ланг ва аспи ӯ. як асп овардан бовар мекард вай аспи бузӣ 2 ҳафта боз ҷав хӯрдаги вай барои бузкашӣ омода кардагиан. анами аспи бузӣ овардан ман ба ки ман савор шам ва саҳнаи муаллим мактаб рафта истодааст. бовар мекард вай мактабам намед кадом одам ин мактаба сохтаги унҷа. як қариб 2 километр ҳам хел ҷария. агар ягон кӯдак ғалтад вай намеустуғоноша намеои. як ҷои намедонам чӣ хел сохтагиан вай мактаба. баъд ҳамин бо поча ман начӯлоқ кохе якташ озангӯя мерасад вай якташ намерасад вай асп тур мегирад. ҳамин қадар ки мерам асп мераваду мехоҳад ки ман ҳамун ҷариба ҳаво тиёд. тароҳи либос Рима Зудерман кӯшиш намудааст ки ҳар як ҳунарманди филм бо сару либоси миллӣ дар экран падид биёяд. ин аст ки аз аввал то охири филм мо ҳар як ҳунармандро чӣ марду чӣ зан чӣ хурду бузургро дар сару либоси миллии тоҷикона мебинем. либосҳои миллӣ ки ҳамааш аз пахта буд, ҳамааш либосҳои қадима буд, ҳамааш либосҳое ки ба бадани одам як роҳат медод. медонед ман худамро ҳис мекардам ки гӯё ки ман дар ҳамин нақшам бо ҳамин либос таваллуд шудам. медонед хеле форам буд ба бадан. аввало вақте ки одам дар либоси худ худро хуб ҳис мекунад вай озод мешавад, озод ҳис мекунад худро. ба ман ҳеҷ гӯҳ халал намерасонданд. рӯмолбандиро ба ман дар ҳамон қишлоқи як деҳдрозак буд ҳаст ҳоло ҳам дар ҳамон ҷо занҳои қишлоқ ба ман рӯмолбандӣ чӣ тавре ки хатлониҳо мебанданд рӯмолбандиро ба ман дар ҳамон ҷо ёд дода буданд. баъд ман чунон одат кардам ки ба ҳамин кафи даст гирифта карда даро мепартофтам мисли ҳамонҳо мешуд. ҳама кор дар дасти худаш. даъватномая худи Мансур мефиристад. ҳар кас ба вай итоат накунад ҳамону ба ҷанг мефиристад. дар киностудия либосҳоро омода мекарданд, ба мо медухтанд таро. чанд эскизи суратҳо буд. аз ҳамоно онҳо мегирифтану барои мо либос омода мекарданд. мо болотар гуфтем ки солҳои 90 пойгоҳи техникии киностудияи Тоҷикфилм хеле заиф буд ва на ҳама ҷуръат доштанд дар он гуна шароит филм ба навор гиранд. аммо Анвар Тураев ба ҳама ин нигоҳ накарда пайкор шуданд ва филмро дар плёнкаи сиёҳу сафед ҳам бошад рӯи навор оварданд. ана ҳамун бенурию беҳаракатии ҷангия фақат ҳамин плёнкаи сиёҳу сафед дода метавонад. яъне ки берангӣ, душвориҳои давраи ҷанг, деҳаи дур ки ҳама мардҳояш ба ҷанг рафтагӣ. ин як ҳолате шуд ки гӯё ки камбағалӣ ба фоидаи мо кор кард.
филм соли 1990 дар кинофестивали Осиёи Миёна дар шаҳри Ашхобод сазовори мукофоти асосӣ барои кори коргардонӣ гардид. Иловатан ду ҳунарпешаи филм Дилбар Умарова ва Мадина Маҳмудова низ бо мукофот қадрдонӣ шуданд. вақте ки мо ба Қазоқистон ба фестивал рафтем, дар он ҷо ман як тӯҳфаи хеле калони барои хоксорона набошад ҳам мегӯям, зеботарин ҳунарманди фестивал гирифтам. Шодравон Мушаррафа Қосимова барои нақшашон тӯҳфаи боз беҳтарин гирифтанд. Тағои Мурод, ҳамаи мо касе ки дар он ҷо дар фестивал иштирок кардем, дар ҳамин аз ҳамин филм мо як баҳотии баланд гирифтем. من از حیاتم راضیم که بعد 100 سال قریب 100 سال من تماشابین میبیند، تا روزی که کینو هست میبیند، تا روزی که کتاب من هست و چند زیر کرده تیزه و خواب نمیرد و آدم اومد که برداشت کتاب من برداشت میبیند که کتاب هیچونه یک صفحه میخوند، همون یک صفحه ای وای میخوند، مثال 1 دقیقه می 2 دقیقه میگذرد، همین 2 دقیقه ای که وای یک صفحه کتاب میخوند، همون وقت من همون 2 دقیقه من زنده ام، چون که وای گپی منم میخوند، مقصدی منم میخوند، گفته ای منم میخوند، همون وقت همصحبتی من همصحبتی همون آدمم من زنده ام. Қудрат Шарифов аз он гиламанд аст ки ҳунармандони филм ба аёдаташ намеоянд ва дуои некашро намегиранд. Ҳатто имрӯз ҳам умедашро накандааст. ҳамин масъаларо бояд якҷоя ҳал кунем. اگر بعد همین برنامه بیاین تماشا کنن و بیاین، من فقط از شما خرسند میشم که سببی به هم واخوردن ما شما شده. Анвар Тураев аз соли 2014 инҷониб дар шаҳри Алмато зиндагӣ мекунад. мо барои ин коргардон ки айни замон 86-мин баҳори умрашро пушти сар намуда истодааст, барору комёбӣ таманно намуда умед мебандем ки рӯзе ба Тоҷикистон ташриф меоранду ҳамаи моро шоду масрур мегардонанд ва аминам ҳастем ки он рӯз дур нест. шумо бинандарои гиромӣ, нашри ҳафтуми барномаи Асрори Филмофариёд тамошо кардед. инҷо мо то наздиктарин дидор бо шумо. хайру хуш мекунем. онҳо мегуфтанд ки чӣ тавр чашмони зебо дорӣ дар саҳна. онҳо мегуфтанд ки Дилбар чӣ кор кардӣ ки туя вай мардак ин қадар азоб дод. من кино ба доим байни ёру дӯст, байни рафиқои нағз одат кардагӣ хона бисёр зӯр мешавад. من برای این образо мемурам. باور میکنه خیر بهترین هنرمند ما حقوق انتخاب رول نداریم، ما یا انتخاب میکنن، ما حقوق نداریم. موسیقی فیلم هم وابسته به همین موضوع فیلم اول تا آخر خوب است انجام یافتگی.